идомаи барнома. Дар шаҳри Бохтар маросими ҷоизасупории Федератсияи футболи вилояти Хатлон бо иштироки масъулини соҳа баргузор шуд. Дар ин чорабинӣ беҳтаринҳои соли 2019 муайян ва бо ҷоизаҳо қадрдонӣ гардиданд. дар толори театри мусиқии масакавӣ ато муҳаммаҷонови шаҳри Бохтар маросими ҷоизасупории Федератсияи футболи Хатлон бо иштироки раиси вилоят, раиси Федератсияи футболи Хатлон Қурбон Ҳакимзода, ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Уронов ва собиқадорони футболу дигар шахсони масъул баргузор гардид. Сараввал раиси вилоят, раиси Федератсияи футболи Хатлон ба сухан баромада аз дастоварду комёбиҳои футболбозони вилоят ёдовар гардида, бо қаноатмандӣ иброз намуд бо мақсади тақвият бахшидани рушди футбол, мукаммал гардонидани маҳорати футболбозон, фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷалби ҳарчи бештари аҳолӣ ба футбол, тарғибу ташвиқи он, пайдо намудани истеъдодҳои нав аз байни ҷавонон ва даҳо чунин ҳадафҳо барои солҳои 2017-2021 барномаи навбатии рушди футбол дар вилоят қабул гардидааст, ки ҷиҳати амалӣ гардонидани ҳадафҳои барнома дар вилоят корҳои назаррас ба анҷом расонида шуданд. Мусаллам аст, ки футбол дар ҳаёти инсон омили таҳкими дӯстӣ ва ҳамкории халқҳову давлатҳо ба ҳисоб рафта, он барои насли ҷавон ҳамчун мактаби ҷаҳонфаҳмӣ, тарғиби арзишҳои олии инсонӣ аз ҷумла ҳамкориҳои судманд байни кишварҳо хизмат менамояд, таъкид намуд раиси Федератсияи футболи Хатлон Қурбон Ҳакимзода. бояд зикр намуд, ки таи солҳои охир футбол дар кишвари мо низ бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ рушд намуда, он миёни наврасону ҷавонон ва умуман миёни мардум оммавият пайдо намудааст. қобили зикр аст, ки масъулини Федератсияи футболи вилояти Хатлон низ ба рушди футбол таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. натиҷа ҳамин аст, ки имрӯз дар вилояти Хатлон дастаҳои зиёди футболи кӯдакону наврасон, ҷавонон, бонувон дар лигаҳои якуму дуюм ва лигаи олии футболи мамлакат ҳунарнамоӣ менамоянд. дар маросими ҷоизасупории Федератсияи футболи Хатлон дар соли 2019 ба як қатор бозингарони ҳамаи зинаву дастаҳои футболи вилоят, аз ҷумла дарвозабони беҳтарин, футболбози беҳтарини синну соли гуногун, муҳофизатгари беҳтарин, нишонзани беҳтарин, бозингари беҳтарин байни бонувон ва мураббии беҳтарини бонувон, мураббии беҳтарини кӯдакону наврасон, мураббии беҳтарини ҷавон, довари беҳтарин ва даҳо нафар футболбозони соли 2019 бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии Федератсияи футболи Хатлон сарфароз гардонида шуданд. ҳамчунин дар вазъияти тантанавӣ ба ғолибони чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюми вилояти Хатлон, ки дар соли 2019 миёни ҳам рақобат намуда буданд, қадршиносӣ карда шуданд. дастаи арали ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ сазовори зинаи сеюм, ҷои дуюм насиби дастаи футболи кушони ноҳияи Кушониён ва мақоми аввалро тими моҳири ноҳияи Ёвон ноил гардида, соҳиби ҷом ва медалҳои тиллои мусобиқа гардиданд. мавриди қайд аст, ки дастаи моҳири ноҳияи Ёвон, ки чемпиони лигаи дуюмро соҳиб гардид, дар соли 2020 дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум ҳунарнамоӣ менамояд. дар охири маросими ҷоизасупории Федератсияи футболи Хатлон аз ҷониби раиси вилоят, раиси Федератсияи футболи вилояти Хатлон ҳамчун рамзи эҳтиром оид ба дастгирии баҳри пешрафти футболи вилоят ба президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ сипоснома ва акси табиати зебои вилоятро тақдим намуданд.